агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки як корманди фурудгоҳи душанберо бо ҷурми ба таври сунъӣ боло бурдани нархи фурӯши чиптаҳои парвоз дастгир кардааст. маркази матбуоти агентӣ рӯзи 2 июн хабар дод ки маҷидов шаҳзод давлатович нозири муоинаи хадамоти амниятии авиатсионии фурудгоҳи байналмилалии душанбе фаъолият намуда бо истифода аз мансаб ва бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт нархи чиптаҳои ҳавопаймоии самти душанбе москваро бо роҳи сунъӣ то маблағи 12500 сомонӣ муайян карда, гарчанде нархи аслии чиптаи мазкур 8550 сомониро ташкил медод. аз шаҳрванд а маблағи иловагии 2000 сомониро ҳамчун пешбардохт гирифта овардани боқимонда маблағи 10500 сомониро талаб кард. шаҳзод маҷидовро дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои фаврии тафтишотӣ баъди аз шаҳрванд а гирифтани маблағи 10500 сомонӣ дастгир карданд. ҳоло дар робита ба ин ҳодиса нисбат ба шаҳзод маҷидов бар асоси қисми дуюми моддаи 247 кодекси ҷиноятии тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ бо суистифода аз мақоми хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд ва тафтиши пешакии парванда идома дорад. ба корманди ҳамакнун собиқи амнияти фурудгоҳи душанбе бар асоси ин банди қонун ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо як нишондиҳанда 60 сомонӣ ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 5 соли зиндон таҳдид мекунад.